салому алайкум тамошобинони гиромӣ. таи солҳои охир дар гармхонаҳо неъматода пайдо шудааст ки зироатҳоро ба нобудшавӣ оварда мерасонад. аз ин лиҳоз дар гармхонаҳо истифодаи нематитсидро тавсия медиҳам, яъне барои 500 метри квадратӣ 1 килограмм ва ё барои 1 гектар 20 килограмм. нематитсид ба хок пошида мешавад. ҳам хушк истифода бурдан мумкин, лекин бояд зери хок кунем. ҳам бо истифодаи об маҳлул тайёр намуда дар вақти нашъунамои зироат низ пошидан мумкин. локин маҳлул бояд пеш аз истифодабарӣ тайёр карда шавад ва дар давоми 8-10 соат пошида шавад. нематитсидро бо воситаи обёрии қатравӣ низ истифода бурда мешавад. якҷоя бо биопрепаратҳо ва нуриҳои минералӣ истифода бурдан мумкин аст. ҳамту гули тозаам решаш тар мешавад инда. таркида буда мешинонед. шинонда шудан баъд оби мандагӣ 1 сотиқа рехта мебуред. оби мандагӣ гирифта истода решашкоям мерезем.